Салом, мегузорем ба дарси навбатии забони англисӣ. Дар ин дарс мо дорем бо ҳамроҳи шумо The Future Continuous Tense ва The Future Continuous Tense ба забони тоҷикӣ мешавад замони ояндаи давомдор ва ин замон бо ҳамроҳии феъли ёридиҳандаи will be сохта мешавад. Ва агар шумо ба чапи ҳамин дафтар нигоҳ кунед, дар ин ҷо мо дорем ҷонишинҳои I, she, he, it, we, they, you ва бо ҳамроҳии феъли ёридиҳандаи will be баъд аз ҷонишинҳо онҳо меоянд ва бо ҳамроҳии феъли як ва ing. Хуб, ин ҳаст тарзи ҷумласозӣ дар Future Continuous Tense, яъне ки дар замони ояндаи давомдор. Бо чунин тарз мо чӣ кор мекунем? Ҷумла сохта метавонем ва кай мо бояд ҳамин замони ояндаи давомдорро истифода барем. Дар ҳамон вақте ки масалан дар забони тоҷикӣ мо фикреро ё ақидаеро ки мехоҳем дар оянда дар муддати вақте гӯем, яъне ки амал дар муддати вақте дар оянда иҷро мешавад, дар ҳамин лаҳза мо Future Continuous Tense-ро чӣ кор мекунем? Истифода мебарем. Хуб, масалан, фикре ҳаст, ман ба гоҳ аз соати 1 то соати 2 футболбозӣ мекунам. Яъне ки футболбозӣ карда меистам дар ҳамин муддати вақт. Ва дар ин ҷо ҳатман мо чӣ кор мекунем? Future Continuous Tense-ро истифода мебарем. Яъне ки бо ҳамроҳии will be ва феъли як бо ҳамроҳии ing сохта мешавад. Масалан, агар ҳамин ҷумларо мо нависем I will be playing football. I will be playing football from 1 till 2 o'clock tomorrow. яъне ки ман ба гоҳ аз соати 1 то соати 2 футболбозӣ карда меистам. Яъне ки ҳатман мо вақти муддати вақтеро чӣ кор мекунем? Нишон медиҳем. Ва агар мо ҳамин муддати вақтеро нишон диҳем, ин мешавад The Future Continuous Tense. Агар муддати ҳамин вақтро мо нишон надиҳем, ин мешавад The Future Indefinite Tense. яъне ки фарқи Future Continuous аз Indefinite дар ҳамин муайян кардани вақте дар оянда мебошад. Агар мо вақтеро дар оянда муайян кунем Continuous, агар муайян накунем мешавад Indefinite. Хуб, мегузорем ба ҷонишини he. Биёед бо ҷонишини he низ як ҷумла созем. He will be coming for 2 hours. He will be coming for 2 hours tomorrow. яъне ки дар муддати 2 соат ӯ ба гоҳ чӣ кор мекунад? Омада меистад. Хуб, he will be coming for 2 hours tomorrow. Он дар муддати 2 соат ба гоҳ омада меистад. Ҳамин 2 соат вақт ӯ дорад, барои ҳамин омода меистад. Ғайр аз 2 соат тамом ӯ дар ин ҷо дигар намеистад, яъне ки намешавад. Хуб, бо чунин тарз мегузарем ба we will be going to school from 9 till 10 o'clock мисол tomorrow. Хуб, яъне ки мо ба гоҳ ба мактаб аз соати 9 то соати 10 рафта меистем. яъне ки дар ҳамин вақт мо чӣ кор мекунем? Дар роҳи мактаб ҳастем. яъне ки аз соати 9 то соати 10 мо ба мактаб рафта меистем. яъне ки мо дар роҳ мешавем. Хуб, агар бо you гӯем, агар мисол you will be doing your homework from 8 till 10 o'clock tomorrow. бале, ва ё метавонем next week, next day чунин тарз низ чӣ кор карда метавонем? Монда метавонем tomorrow, масалан next week ё next week яъне ки ҳафтаи оянда ту вазифаи хонагиатро аз соати 8 то соати 10 иҷро карда меистӣ.
ва агар ба ин ҷумлаҳое ки бо ранги сурх ва бо ранги сиёҳ оварда шудаанд дар инҷо агар мо назар кунем, бо ҷумлаи сурх ин ҳаст future continuous tense ва бо ранги сиёҳ бошад агар ҷумла ҳаст дар future indefinite. Яъне ки мо фарқи indefinite-ро аз continuous ҳозир нишон медиҳем. Масалан, дар ҷумлаи сурх don't come between 8 and 7 мебахшед, don't come between 7 and 8. I will be having breakfast. Яъне ки ин future continuous мебошад. Дар муддати вақти аз 7 то 8 ӯ чӣ кор мекунад? Хурда меистад. Барои ҳамин наояд. I will be having breakfast. Хуб, агар future indefinite бошад, tomorrow in the morning I'll have breakfast. Яъне ки гуфтааст ки ман хӯроки пагоҳи рӯзиро мехӯрам, вале вақташро аниқ накардааст. Агар вақташ аниқ набошад, ин мешавад indefinite. Агар вақт аниқ бошад, ин мешавад continuous. Яъне ки дар муддати вақте don't come between 7 and 8 I will be having breakfast. Яъне ки ман аз соати 7 то 8 хӯроки пагоҳи рӯзӣ мехӯрам. Барои ҳамин наояд. Ва ин ҳаст фарқи future continuous аз future indefinite. Ва signal words мо дорем. Signal word масалан дар инҷо a period of time in the future from 2 o'clock till 3 o'clock. Яъне ки агар мо ҳамин периоди вақтро нишон диҳем, дар инҷо мо ҳатман бояд чӣ кор кунем? Future continuous tense-ро истифода барем. Дар забони тоҷикӣ низ чунин аст. Агар мо дар оянда кореро аз соати чанд то соати чанд иҷро карда истем, ҳатман ҳамин ҷумларо дар забони англисӣ бо ҳамроҳии феъли ёридиҳандаи will be бо феъли як ҳамроҳи ing бояд чӣ кор кунем? Созем. онҳо буданд ҷумлаҳои таздиқӣ ва мегузарем ба ҷумлаҳои саволӣ. Ва агар ҷумлаҳои саволиро мо нигоҳ кунем, дар инҷо ҳаст will I be. Масалан, will ин танҳо will пеш аз ҷонишин меояд ва ҳамин ҷо ҳамаи ҷумлаҳо чӣ мешаванд? Саволӣ мешаванд. Will I be doing my homework during 2 hours tomorrow. Яъне ки ман пагоҳ дар муддати 2 соат вазифаи хонагиамро иҷро карда меистам. Чунин тарҷума мешаванд. Масалан, бо it will it be eating, яъне ки ба ҷонваре тааллуқ дорад. Ба ҷонваре will it be eating a cake. Масалан, тортеро a cake from from 1 till 2 o'clock next week. Яъне ки ҷумла камтарак странный шуд, вале мафҳумаш фаҳмо ки мо бояд чӣ кор кунем? Яъне ки ҷонворҳое ҳастанд ки мумкин дар муддати 1 соат ҳамон тортро чӣ кор кунанд? Хӯранд. Will it be eating a cake from 1 till 2 o'clock next week? Яъне ки ҳафтаи оянда аз соати 1 то соати 2 ҳамин тортро хӯрда меистад. Ин яъне ки ҷонварро дар назар доранд. Агар бо they созем, масалан, will they be cooking? Масалан, will they be cooking from масалан 9 till 10 o'clock tomorrow. ва ба ҷои tomorrow мо метавонем монем next week. Хуб, ё next year, next month биёед монем next month. хуб, яъне ки мешавад онҳо аз соати 9 то соати 10 пагоҳ чизеро пухта меистанд, яъне ки тайёр карда меистанд. дар оянда, яъне ки ҳам пагоҳ, ҳам ҳафтаи дигар, ҳам моҳи дигар, ҳам соли дигар, инҳо ҳамашон оянда мебошанд. Яъне ки ҳам оянда аст ва ҳам
ما چی کار میکنیم وقتی رو معین میکنیم و اینها همشون میشوند جمله های سوالی در future continuous tense. خب اگر با جمله های اینکوری گذاریم یعنی که با جمله های نگاتیو با همراهی حیثیت اینکوری نوت ساخته میشوند و این میشود I will not be doing مثلا my homework. بیاییم جمله رو نویسیم I will not be doing my homework at this time مثلا tomorrow. یعنی که پگاه در همین وقت من وظیفه خانگیم رو شروع کردن نمی‌ایستم. I will not be doing my homework at this time tomorrow. یعنی که پگاه من در همین وقت یعنی که وقت رو نشان داده ایستاده است من وظیفه خانگیم رو اجرا کردن نمی‌ایستم. She will not be going to school during 2 hours tomorrow. یعنی که او پگاه با مکتب در مدت 2 ساعت رفته نمی‌ایستد. یعنی که راه مکتبی وی از 2 ساعت کم است. She will not be going to school during 2 hours tomorrow. یعنی که در مدت 2 ساعت وی با مکتب رفته نمی‌ایستد. یعنی که حتما میدونیم که راه مکتب کمتر است در اینجا. You will be مثلا playing chess for باشد 2 hours. You will be playing chess for 2 hours tomorrow. یعنی که پگاه و با جای tomorrow میتونیم next week next month و غیره. خب you will be playing chess for 2 hours tomorrow. یعنی که در مدت 2 ساعت تو پگاه چی کار میکنی؟ شахмат بازی کرده می‌ایستی. خب اینها بودند این جمله های اینکوری است. will not در اینجا پشتکار not میمونه. خب not be playing for 2 hours tomorrow یعنی که شахмат بازی نمیکنی پگاه در مدت 2 ساعت. خب اگر ما بینیم در اینجا باشد نیز با چنین جمله های رنگه ما فرق جمله های کنتینیوزی رو یعنی که دوامدار رو به 3 شکل آوردیم یعنی که با past continuous, present continuous و future continuous. با جمله سرخ باشد این می شود past continuous. مثلا بینید که در past continuous ما چی گونه جمله ساخته بودیم در درس‌های گذشته. مثلا at 11 o'clock yesterday Emma was at home. She was cooking. یعنی که دیروز ساعت 11 اما در خانه بود و چیزی رو تیار کرده ایستاده بود. یعنی که وی عموما تیار کرده ایستاده بود در همین وقت در ساعت 11 او حتما در خانه دیروز تیار کرده ایستاده بود و این می شود past continuous. اگر present continuous باشد همین جمله it's 11 o'clock now یعنی که حاضر ساعت 11 هست. Emma is at home اما در خانه است. She is cooking یعنی که حاضر او پخته ایستاده است یعنی که تیار کرده ایستاده است و این می شود present continuous. جمله سیوم جمله سیاهی at 11 o'clock tomorrow یعنی که پگاه ساعت 11 Emma will be at home. Emma در خانه می شود. Emma will be at home. She will be cooking. او تیار کرده می ایستد. یعنی که در ساعت 11 می شود او تیار کرده ایستاده است. یعنی که مثلا میگیریم او از ساعت نمیدونم 10:30 تا ساعت 11:30 اگر تیار کند و اگر ساعت 11 شود اگر اما چیکار کرده ایستاده است she will be cooking. در همین وقت در همین لحظه اما تیار کرده ایستاده است
و این میشود future continuous. و این بود در درس حاضره future continuous tense و در درس آینده با دیگر زبانهای انگلیسی رو ما دیده میبریم. خیر، تا درس آینده.